дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президенти Туркманистон ба муносибати шаби қадр 356 нафар маҳбусро афв кард. Президенти ҷумҳурии Туркманистон Сардор Бердимуҳаммедов ба муносибати шаби қадр, яъне Лайлатулқадр, ки дар дини ислом ба он иззату арҷи зиёд мегузоранд, 356 маҳбусро афв кард. Хабар медиҳад Азия Плюс бо иснод ба Фергана. Масъалаи афви зиндониён дар ҷаласаи ҳукумат таҳти раёсати Бердимуҳаммедови хурдӣ баррасӣ шуд. Аз ҷумла дар ҷаласа зикр шуд, ки фармони президент ба шаҳрвандоне, ки барои ҷинояткорӣ маҳкум шуданду аз он самимона изҳори пушаймонӣ мекунанд, дахл хоҳад дошт. Сарвари ин давлат ба шаҳрвандоне, ки ба наздикӣ аз зиндонҳо озод мешаванд, орзу намуд, ки поквиҷдонона ва бо рӯҳу илҳоми тоза дар дигаргуниҳои васеъ миқёси кишвар кор кунанд ва самимона ба ватан хизмат кардаву аз самараи меҳнати худ шод шаванд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.